Хавьер Мендес, мураббии размовари нотакрор ва шикастнопазири UFC Ҳабиб Нурмагомедов дар бораи ояндаи ин варзишгари дастон ҳарф зад. Ман дар ҳама ҳолат бо Ҳабиб ҳастам. ба ӯ дастгирии ман лозим аст. Агар Ҳабиб хоҳад ки корномаи худро дар UFC ҷамъбаст кунад, пас ман тарафдори ӯ ҳастам. Агар не, дар ин маврид низ дастгираш хоҳам кард, мегӯяд Хавьер Мендес. хотиррасон мекунем ки баъд аз марги падари Ҳабиб Абдуманаф Нурмагомедов, ки барои ӯ ҳам падар ва ҳам мураббӣ буд, мухлисон бар он назаранд ки шояд Ҳабиб аз муҳорибаҳо даст кашаду дигар ба октагон набарояд, зеро марги падар зарбаи сахте буд барои Ҳабиб. ёдовар мешавем ки падари Ҳабиб дар охирҳои моҳи апрели соли ҷорӣ дар беморхонаи марказии шаҳри Махачқалаи Доғистон бо нишонаҳои бемории пневмония бистарӣ шуда буд, вале баъдан ташхисҳои тиббӣ нишон доданд ки Абдуманап ба бемории коронавирус гирифтор шудааст. шунидани ин хабари нохуш Ҳабибро хеле нороҳат кард ва ӯ бо тайёраи махсус падарашро 3 май ба шаҳри Москав овард. 13 май хабарҳо дар бораи баъд шудани вазъи саломатии Абдуманаф нашр шуданд, вале то моҳи июл Абдуманаф Нурмагомедов муолиҷа мегирифт. ҳамин тавр 3 июл дар тамоми расонаҳои ҷаҳонӣ хабари шуме нашр шуд ки падари Ҳабиб дар синни 58 солагӣ аз олам даргузашт, ки ин фоҷиа барои қаҳрамони UFC зарбаи сахт буд. бояд як чизро қайд кунем ки Абдуманаф Нурмагомедов соли 2019 бо тайёр кардани 18 чемпиони ҷаҳон ба китоби рекордҳои Гиннес шомил шуда буд.